ҷоғар ин яке аз бемориҳои системаи эндокринологӣ мебошад, ки дар натиҷаи норасоии ёд дар хӯроки истеъмолкунанда ба вуҷуд мебиёяд ёки пайдо мешавад. Ва минтақаи мо ҳам хел минтақае аст, ки дар хокаму дар обаму ҳамин ёд ба миқдори лозима дар мо нест ва ҳамин норасоии ёд ба бемории ҷоғар оварда мерасонад. Барои пешгирӣ кардани ҳамин беморӣ дар кишвари мо яке аз усулҳои осон дастрас истифода бурда мешавад, ин ёднокунии намак, ин ки ёднокунии намаки ошӣ. Оиди ёднокунии намаки ошӣ ҳам қонун қабул карда шудааст, ҳам як барномаи махсус аз тарафи ҳам ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳам вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шуда буд ва ин барнома гузашт, ки дар ҳамин самт корҳои назаррас ба анҷом дода шуда буданд. Вақте ки ҳамин беморӣ пайдо мешавад, яке аз нишонаҳои назаррасе ки ба чашм дида мешавад, ин варами гардан ки варами пеши гулӯи бемор, ҷоғар ин ки ғадуди сипаршакл дар гардан ҷойгир шудааст ва он ҳангоми норасоии ёд барои аз хун зиёдтар ёдро гирифтан варам мекунад, ин ки андозааш ёки ҳаҷмаш калон мешавад ва вай ба чашм назаррас мешавад. Вақте ки бемор табобат нагирифт, вақте ки аҳамият надод, баъд шикоятҳои алоҳида пайдо мешавад, ки вайро бемор ҳис мекунад. Ва шумо намебинед ки бемор ҳис мекунад. Шикоятҳо ба монанди нафастангӣ, ҳиссиёти лумда дар гулӯ, бемадорӣ, сустӣ, беқувватӣ, дар кӯдакои синни солашон, майда хурдсолону кӯдакони мактабхон ақибмонии инкишофи ақлонӣ мешавад, ҷинсӣ мешавад, ақибмонии ҷисмонӣ мешавад. Дар занҳои синни солашон қобили таваллуд душвор шудани ҳомиладорӣ шуда метавонад. Метавонад ки кӯдаки носолим таваллуд кунад, мешавад кӯдаки мурда таваллуд мекунад, бача партоӣ ба назар мерасад. Ва вақте ки бозам бемор табобат нагирифту ба ин аҳамият надод, ё ин ки табобати нодуруст гирифт, ё ин ки бо сабабҳои ахел, бо ин бемор метавонад ба системаи дилу рагҳои хунгард оризаи худшо диҳад, асаба ноором кунад, беморро лоғар кунад, то ба дараҷае бурда мерасонад, ки бемор фаъолияти корияш суст мешавад, фаъолияти фикрияш суст мешавад ва як қатор дигар оризаҳое ҳаст, ки ба он бурда расонда метавонад. Яке аз роҳҳои пешгирӣ ин ёднок кардани намаки ошие, ки ба истифодабарандагон мерасад. Ва амхел ягон вақте нофаҳмоӣ мешавад мобайни духтурону мобайни беморон ва ё ҳамин худи намакро айбдор мекунанд. Дар ин ҷа намак айбдор нест. Намак ҳамчун як воситаи мо истифода мебарем, ки бо ҳамон роҳ ба организм як миқдори муайяни ёд ворид карда шавад. Ва ҳамин намак вақте ки пеш аз ба фурӯш баровардан ёднок карда шавад, ба мисол дар ҳамон заводи фабрикае ки истеҳсол мешавад, пешгираш ҳамин мешавад. Яке аз роҳҳои ки дар кишвари мо баромонда шудааст, ин истифодаи намаки ёднок карда шуда барои пешгирии бемории ҷоғари эндемӣ.